Сони азизу арҷманд бо ҳамин дақиқаҳои илова кардаи довар ҳам хотима ёфт ва бозии имрӯза ҷамъбаст мешавад. 1-0 ҳисоби минималӣ, аммо пирӯзӣ ва 3 имтиёз ҳаст. мо аз рафти бозӣ ва натиҷае ки буд шояд дар охир чандон қаноатманд нестем. мо дар назар доштем ки имрӯз ки муқобили мо бозӣ мекард, кадом даста ҳарифимон буд ва чӣ гуна бозиеро нишон дод. Аммо саволҳоро акнун бояд ҷавобашро дар якҷояги иштироки мураббиён бояд пайдо кунанд бо футболбозон, чунки бо нишон додани ин гуна бозӣ дар рақобатҳои баъдӣ барои мо мушкил мешавад, махсусан дар бозиҳо зидди Филиппин, чун таҷрибаи беҳтару хубтар дорад. бозигарони тими миллии кишварамон фикр мекунам аз ин бозиҳое ки дар моҳи март буд сабақи зарурӣ мегиранд. иттиҳоди мураббиён ҳам баҳри ислоҳи вазъ талошҳо мекунанд ва мо дар рақобатҳои баъдӣ бозии хубу натиҷаи беҳтарро интизорем аз миллипӯшони кишвар. Умед ва орзуи мо ин аст ки мо ба ҷоми осиёи 2027 роҳ хат гирем. имрӯз қадами аввал гузошта шуд, қадами боварӣ бахш ҳам гӯем то ҷое набуд, аммо аз лиҳози он ки 3 имтиёзро гирифтем, ин моро каме мутмаин мекунад ва умедро баҳри фардои дурахшон бозам беҳтар нигоҳ медорад. дӯстони азизу арҷманд, исори сипос мегӯем ки тӯли муддат ҳамроҳи мо будед. голи ягонаи ваҳдат ҳамонов ки дар ин бозӣ дар дақиқаи 3 зада шуд, пирӯзии тими миллии моро дар баробари Тимори Шарқӣ таъмин кард. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед ва аз мухлисӣ кардан ба дастаҳои футболи кишвар ва махсусан тими миллии кишвар фикр мекунам шумо ҳеҷ гоҳ хаста намешавед ва ҳатман миллипӯшони кишварро сӯи комёбиҳои нав ба нав роҳнамоӣ мекунед ва онҳоро ташвиқу тарғиб менамоед. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр. Рассандра,